хушхабар барои онҳое ки дар Федератсияи Россия ҳастанд. шумо тӯю марака, ҷашни суннатии фарзандӣ, консертҳову дигар чорабиниҳои махсус доред ва дар ҷустуҷӯи баранда ҳастед. ин хабар барои шумо. шоумени беҳтарин, барандаи хушовози Тоҷикистон Хуршед Маткумилов дар хизмати шумо. бале, дуруст фаҳмидед, Хуршед Маткумилов дар хизмати шумо. акнун дар ҳама шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия аз ҷумла Москва, Санкт-Петербург, Калуга, Обнинск ва дигар шаҳру ноҳияҳо барои хизмати шумо омодааст. рақами телефон барои дархост +7 962 179 7933. рақами телефон барои барномаи WhatsApp 018 71 99 00. агар шумо хоҳед ки тӯю маъракаҳои шумо хотирмону зебо гузарад, пас шоумени беҳтарини Тоҷикистон Хуршед Маткумилов тамоми чорабиниҳову маъракаҳои шуморо нотакрор хоҳад кард.